дар бисёри вақтҳо одамон ба чашмои худашон чизҳоеро мебинанд ки ба инҳо бовар кардан ғайриимкон аст. Ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва боз як видеоролики даҳшатовари дигар баҳри шумо. Марҳамат дӯстон, тамошо кунед. ин видеоро бошад ду ҷавон ба навор гирифт. онҳо вақте ки дар нисфи шаб аз моҳигирӣ меомаданд дар даруни ҷангал, як группа аз сиктанҳоро мебинанд ки онҳо як намуд ритуалро гузаронда истодаанд. ва дар як вақти кӯтоҳакак ин сиктанҳо фаҳмиданд ки онҳоро ба навор гирифта истодаанд ва ба онҳо ҳамла карданд. Blow. Just try not make a noise. They're walking out. He's bowing down in front of the fire. Oh, there's some mad shit going on right now. Guys, let me know in the comment section what's going on. What? It's planting. Hello? Bro, this is a ritual, bro. хушбахтона ин ҷавонҳо тавонистанд ки аз он ҷо гурезанд. Лекин аз ҳама аҷибаш дар он аст ки ин сиктанҳо дар он ҷо чӣ кор мекарданд. агар ин ҷавонҳо аз ин ҷо намегурехтанд, мумкин буд ки ба онҳо ягон зарар расонанд. ин видеоро бошад дӯстон, як ҷавон ба навор гирифтааст. ӯ худаш мегӯяд ки гӯё ин ки ба даруни дӯстдоштаи ӯ ҷине даромада бошад ва ин шахс як муллоро ҷеғ мезанад то ин ки бифаҳмад дар ҳақиқат дар ин ҷо чӣ гап аст. ва вақте ки ин мулло ба хона медарояд, мехоҳад ки ин ҷинро аз тани ин духтар дур созад. Ин духтар аз худаш садоҳои ғайриоддиро мебаровард ва баъд аз якчанд лаҳза ба кӯмак пурсидан сар кард. वो भी कहते हैं सही करती है ये, इसे कमरे में अकेला छोड़ा हुआ है जो मैं तुझे मार दूंगी, चला जा। कोई कहते हैं ये बच्ची जो मेंटल है, कोई जो कहते हैं कि इसके अंदर ये चीज़ और जितना होता है। ये आप देख सकते हैं कैसे अजीब अजीब सी हरकतें करती है। मेरे मतलब खामोश हो जाते हैं। чизе ки шумо дар ин наворҳо дида истодед, бисёре аз одамҳо мегӯянд ки гӯё ин ки ин фейк, яъне ин ки сохта бошад. аммо ба гуфти шумо дӯстон чӣ? Фикрҳои шумо оиди ин дар комментария. ин видеоро бошад дӯстон, ду блогери ҷанубӣ дар даруни як фабрикаи кӯҳна ба навор гирифтанд. онҳо мехостанд ки ин ҷоро таҳқиқот гузаронанд ки дар ин ҷо ягон чиз ҳаст ё ин ки не, барои он ки дар бораи ин ҷо овозаҳои хело ҳам зиёд буд. ва вақте ки онҳо ба ин ҷо медароянд, онҳо шахсеро мебинанд ки ба мисли зомбие ки мо дар киноҳо дидаем, ба ӯ монандӣ дошт. ва вақте ки онҳо инро мебинанд, аз тарси хело ҳам зиёд роҳи гурезро мегиранд. аммо вақте ки онҳо мехоҳанд аз ин фабрика бароянд, дар даромадгоҳи фабрика ҳамон чизе ки онҳо дар ин дарун дида буданд мебинанд. Meu Deus, cara! ва ин шахс як битаро гирифта оҳистакак ба қафои ин меравад. лек ин бо садои хело ҳам аҷиб мегӯяд: ман туро ҳис мекунам. ин ҷавон ба қафо мегурезад ва дар ҳамин ҷо камера хомӯш мешавад.
ин видеоро бошад дӯстон як блогер ба навор гирифтааст. ӯ худаш мегӯяд ки дар бораи ин ҷои кӯҳна хело ҳам гапҳои зиёд аст ки дар ин ҷо гӯё ин ки ҷинҳо зиндагӣ мекарда бошанд ва ин блогер дар шаби ба ин ҷо меояду ҳамаи оборудовани худашро дар ин ҷо установка мекунад ва баъд аз якчанд лаҳза дар ин ҷо чизҳои ғайриоддӣ сар шудан гирифт ва аз торикӣ садои хело ҳам даҳшатнок баромад. ва чӣ хеле ки десудем дӯстон, дар ин ҷо EMP ҳам ҳаст. касе ки надонад дӯстон, EMP як таҷҳизоте аст ки гӯё ин ки дар наздикиаш ягон чизи ғайриоддӣ бошад, дарҳол ба сигнал задан медарояд. ин ҷавон мехост ки чизҳое ки дар ин ҷо буд онҳоро масхара кунад, лек баҳои хело ҳам зиёд пардохт. не дӯстон ки дар камераи ӯ дар як лаҳзаи хело ҳам кӯтоҳакак рӯи як клоуни хело ҳам аҷиб метобад. 아이씨 오르골 왜 그래 자꾸 ва баъд аз ин ҷавон ҳамаи чизҳояшро ҷамъ карда аз ин ҷо хушрӯакак мегурезад ва дар таги комментарие ҳамин роликаш мегӯяд ки набояд ҷинҳоро озор дод. ин видеоро бошад дӯстон, як ҷавон ба навор гирифтааст дар як здани кӯҳна. ин ҷавон худаш мегӯяд ки ин здани 30 километр дуртар аз шаҳр буд. вақте ки ин ҷавон ба даруни ин здане медарояд, мебинад ки дар коридори он чизи хело ҳам аҷибе аст. якчанд лаҳза меистоду ва ба ин ҷавон ҳамла мекунад ва ин мегурезад. лекин чизи хело ҳам аҷиб ӯро таъқиб кардан мегирад. Meu Deus! Vai, porra! Vai! Tá vindo aí, pô! Tá vindo aqui atrás, tá vindo atrás! Olha lá, que coisa é essa? Tá filmando? Tá filmando, cara? Para dessa, cara! Meu Deus, cara! Alan! Meu Deus, Alan! вақте ки онҳо аз ин ҷо гурехтанд, хулосаи худро бароварданд ки дар ин ҷо дар ҳақиқат рейк аст ё ин ки ягон мутант. лек дар комментарияи ин видео одамон ба инҳо мегӯянд ки ин ролики шумо сохта аст, лек онҳо худашон мегӯянд ки ҳамаи инҳо ҳақиқат дорад. ва ба фикри шумо чӣ дӯстон? фикрҳои шумо оидин дар комментария. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.